Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Созен, хубен, иншоалло. Худованд ҳар ки ҷое бошен, хуб бошен. Шербачаҳо, бародаро, модаро, апаву хоҳаро, Аллоҳ дар умри ҷонтон баракат насиб гардонад. Аввалин дараҷа подписаться мекунем, як дона, як дона лайк меҷақем ва фикри ақидата нашоти ҳамин видео дар комментария менависем. Бародари азиз, якчанд хабари хуш дорем, баъдан дальше мошинаро мемонам, тамошо кунем. Бародарҷоно, бародари азиз, хабари хуш ҳамия, ки кадоме ки метонен, айни ҳол дар Тоҷикистон мошиноро кредит харидорӣ кунед. Чӣ хел? Мерен, қатъи Алиф шартнома мебанден, мошина мехарен, 30 фоизша месупорен, пули мошина ҳар моҳа дар Россия бошӣ, дар муҳоҷирам бошӣ, то омадан ҳар моҳ, ҳар моҳ мети кредита, миёй, аллакай соҳиби мошин мешавӣ. Мақсад дига, бародари азиз, ҳар як тай мо метавонем, ки ба ҳамин раҳ метавонем, ки уже соҳиби мошин шем. Ҳар моҳ пула метаем, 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 кам кам, дар чашми одам наметава, кам кам, кам кам метаем пул, уже ҳамон пули худаш кредит маҳкам мешавад, метавонем, ки аллакай соҳиби чӣ шен? Соҳиби мошин шен. Бародарои азиз, ногуфта намонад, ки айни ҳол мо, бародарои азиз, дар бигем Дубай, Корея, Хитой и Грузия, ай ҳамин чор давлат бигем, мошинаро мо метавонем, ки барои шумо чӣ кор кунем? Роӣ кунем. Чӣ намуд мошине ки, бародари азиз, шумо дар кор боша, чӣ ки мо навор накарда бошем, ина ҳамин ҷа номерои Ватсапи мо мебурад. Метавонед дар ҳамин номерои Ватсап чӣ кор кунед? Бинависен. Не ки илтимос, аввал пешги хоҳиш мекунам, ки ҳамун нафарое бинависен, конкретный мошинхарен, ради ҳамин интерес боша. Бародари азиз, ман дар описании комментарий мемонам, группа дорем, ҳар рӯза суратҳо, видео, нархи навошона, ҳамин чор давлат мошина ма дар группа мепартом, ба нархи наво, ба ҳамаш мебинед, тамошо. Кадоме ки интересовать ҳамин нархи навои мошин доред, через ссылка бидроем. Бародари азиз, дар группа ҳар рӯза 10, 15, 20-та мошин мепартом, тамошо кунем. Кадоме даки харидори аниқи, пултон тайёре, бародари азиз, марҳамат, метавонед, ки шумо чӣ кор кунед? Мошиноро ай Дубай, ай Корея, ай Хитой ва ай Грузия барои шумо мошиноро заказ кунед. Иншолло, ба хости Аллоҳ, баъди ягон рӯз, иншолло, худо хоҳад, мо ҳам дар Грузия мешем. Иншолло, аз пеши мошино навор карда, и Дубай мерем, ай Дубай бо Грузия мерем, ки Грузия, ай Грузия Дубай мепарем. Иншолло, беҳтарин, беҳтарин мошиноро барои шумо пешниҳод мекунем. Фақат, бародари азиз, ай шумо ин подписаться кунед, лайк монед, ки ин мотивация ва пешравии мо мешавад, ки иншолло, ба хости Аллоҳ, ба дастгирии шумо скоро чӣ кор мекунем? Ба қариби 100 000 ёру бародар, 100 000 подписчик намегем, 100 000 ёру бародарои беҳтарин, апаву хоҳаро мешем. Гаптон надорум. Барои дастгиритон марҳамат. Дальше мошинаро мемонам, тамошо кунед. Фақат ай шумо лайк мондан, подписка кардан, видеоро паҳн кардан дар ёру дӯстотон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Дальше мошинаро мемонам, тамошо кунед. Рафтем, барои шумо барори тамошо ва худованд ҳамин хеле мошини беҳтарин, беҳтарин насибтон бигардонад. Салому алайкум, марҳамат. Аввалин мошини мо Toyota Camry 6 LX -ша, бародари азиз, 2019, мотори 2,5 дора. Мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дора. Мошин ба доставка айни ҳол дар Дубай аст. Доставка қади то Тоҷикистона 140 ҳазор сомон. Харидорои аниқ боша, марҳамат, дар рӯи экран Ватсапи мо бинависен, ҳама видео, мошина, суратоша роҳитон мекунам. Илтимос, фақат тоқа харидорои аниқ занг бизанед. Бай, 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 любителои Toyota Camry, марҳамат, боз як мошини дигар, 2014 ҳастай, мотори 2,5 дора. Мошин беҳад дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошина аллакай имрӯз ё пагоҳ бор мекунем. 8600 доллар то Тоҷикистона ба доставкаш, беғарзаи растаможка. Растаможкаро хитон мекунем. Бародари азиз, марҳамат, мошин беҳад мошини хуб ҳастай. Ҳамин ҳафта мошин бор мешавад. Харидори аниқ бошад, 8600 доллар. Ватсап дар рӯи экран аст, занг бизанед, мо шуморо интизорем. Хоҳиш мекунам, фақат харидори аниқи, аниқи ҳаст, ҳамоно бинависен ва касои интересовать мекунед, дар комментарий ссылка аст, группаи мо биред. Марҳамат, мошини навбатӣ Kia Optima, 2016 ҳастай. Бародарои азиз, гибридай, ногуфта намонад, мошин гибрид аст, дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. 7300 доллар то Тоҷикистона нархи мошин. Харидорои аниқ боша, марҳамат, бинависен. Хоҳиш мекунам, фақат харидорои аниқ боша. Ватсап дар рӯи экран аст, бинависен, интизорем.